салом духтаро, созен хубен? ирӯз мехоҳам ки нами барфҳои пеши хонамона камак ба шумо нишон диҳам. ҳамахе хидмат буром камтарак бигем ки прогулка кунам. инам хе мода барф. ина шумо шахсоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунен, ба қадри Тоҷикистон бирасен. ҳозир дар Тоҷикистон либосҳои баҳорӣ уже мардум мепӯшанд. хушрӯ барфҳои моро бинед, на баҳораш маълуме, на зимистонаш маълуме. хайр оҳиста оҳиста агар гарм нашавад. дар Тоҷикистон ҳозир мардум чӣ пӯшанд? туфли пӯшанд, макасин пӯшанд, чӣ пӯшанд? мо дар баҳори ҷои хеле чизо мепӯшем. мӯзаҳои бадбоҳи мо бигем меша. ба духтаро дар пеши хонаи мо чӣ будай? хоккей будай? ман ай телевизор мебинам ҳар рӯзу, лекин хеле ай наздик омада надидам. кӯдако мебиёнд бозӣ мекунанд, чӣ мекунанд, худам наомадам ягон бор ай наздик. нами ҳозир чӣ хеле ки дар шумо нишон додаистам, худам наомадистам ҷа наздикиш. агари дур нест, ай ҳами хона мебироӣ сразу ҳамиай. нами хел хоккей буда иҷода духтаро. хоккей ях ҳама дидестен ях. намехе духтаро дирӯз не ким офтоб биромадай, градуси ҳавоям хеле паст шудага. то 40 градуса буд ҳарорати ҳаво. имрӯз бошад 5-6 градус хунукай. хунук намехӯри акхе дар иҷа хунук намехӯри. ҳозир чӣ барфҳо ҳастану, лекин чия офтоб биромадаги камтар гармикай. духтарака дидам сатр дорад, дилам гумза. тоҷикай гуфта изо каштам пурсимаш. чӣ хеле ки мебинен барфора, барфу деҳқонӣ. чӣ хеле ки дидестен, анам хел барф зиёд. ҷоҳои одамгард шахай тоза кардагиана, чӣ лавлавои раҳ чиям барфану яху ҳамхе. ва мегӯям ами дарахтора ях намезада боша, бои та гирдакша чӣ гирифтиян мондиян, мушт бои сабз мешуда бошам. дар ин қадар барфа хунукӣ. ё ба фикрам гилан чизе ҳастан, на тай барф мондагиан, вале яхо ов шава ба фикрам барфо об шава ба фикрам, баъд чӣ мешава? бо сабз мешавам ба фикрам да. ак намедонам, ман гармии ҷара ягон бор дидагӣ нестам. ай вақте ман омадам ҳами барфҳо будан, то ҳолира ҳастан. хай насиб кардагӣ боша гармиёшам мебинема. ва духтаро иҷода мо чия дар пеши хонамо садикай. хай ман ку ва фарзандои садик мерафтагӣ надорум. ай даҳки ма синфи се мерава. агар ки мисол кӯдаки майдадор бошиву чӣ ҷои хуб дада ай ҳами хона мебироӣ на садикай. инини доми мо айҷа мебироӣ, иҷа кӯдак да садик мемонӣ. хай хеле ҳолаташда зур будай хайр. инам хайра. ҳами ҷаҳак шиштам. ҳавоям хай хунук намехӯрам. ман як рӯз омада будам амиҷа дар шиштанда, чӣ буд беҳад хунук хӯрда будам, шишта натонистам тамоман. ҳозир боша ба ҳазур мешинӣ, шӯровак мешинӣ, ягон гап хунук намехӯрӣ. ҳар вақт афтобам ки мекард ку духтаро, чӣ буд рӯшноӣ медоду, чӣ намекард. бигем ки рӯшноӣ медоду, гармӣ намедод.
нами ҳозир ма ми шиштам да ҳамиҷа гарма кай анаку умедворум ки ҳами барфҳо об мешавана. ягар чира мебинем да замина мебинем чӣ гапа. амхел духтаро беҳад рӯшан беҳад ҳаво афтоби гарми амхалӣ ма тамоман натонистум чӣ када мачки истифода мебарам рӯшноӣ мада мумкин намешавад мачки қатиштагим беҳад рӯшани офтоби хахшдува форидагма ҳаво гем ки ҳавои берун барои прогулка кунияй. Явахе духтаро ма хестум ҳамаро завтрак додум сер кардым ҳамара кӯракома кардым ҳамаи ҷоякома тоза кардым бигем баъд чӣ кардым ҳамаи кӯракома кардима баъд берун биромадам қади духтарам ҳаминҷа бозӣ кардеста дар качелиё худам шиштам ина духтаро хеле ҳак шиштам ҳавои тоза гирифтум хеле ай офтоб бигем витамин гирифтум инаку оҳиста оҳиста медроем хонаку рафта ягон чизаки нав закак пухта дар канал мегузорум интизор шавед хай боз мумкин ки дар давоми ҳами видео ягон чӣ пухта монам. хай духтаро ассалому алайкум бонувони азиз апоҳо хоҳаро ҳамаи шуморо ба каналам хушомадед мегӯм. умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. медонем ки хубии шумо орзуи маҳам. баъдан ирӯз дар видео мехоҳам чиро нишон бидам. кекс бояд тайёр кунам. кексе ки дар қолаб мерезем ҳамро тайёр мекунам. ба мо хеле лозим мешавад чормағз агар ки бошад дар кор мешавад набошадам беирам мешавад зобоя хеле одамода ҳаста ки махфул неста ҳамин чиз барои ҳами чормағз необязательно мегӯям конам тари шакар дорем мо як стакани пурне баъд кефир дорем баъд иҷада мо дорем разрехители ванилин дорем разрехителу ванилин дорем айма хай 8 грамма ванилинаю 10 грамма разрехетил ана баъд 2 дона тухм дорем духтаро 2 дона тухм дорем баъд шпотка сол мегӯям ку камакак бисёр не камакак намак меандозем хай умедворам ки ягон чиза фаромӯш намекунам. хай дар давоми видео гуфтиу гапҳо мебинем ҳамаи корора. хай мо айҷа сар мекунем аями тухморо мешканем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. тухморо ки андохтем сразу шакаршам меандозем ира хушрувак якҷоя мекунем духтаро. нами шакар об шудана як лаб мезанем ира духтаро раҳмати калон ки видеоҳои мара тамошо мекунен дастгирӣ мекунен хулоса канали мара интихоб мекунен ман бениҳоят хурсанд мешам. раҳмати калон шумода миннатдорум ҳар яки шумо. салом бонувони азиз, фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови майстро дар ширкати атомии корея соҳиб гашта шинос намоям. исмам шоира. тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат, беҳтарин кор, беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ, барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати атомӣ гирифта метавонед.
маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед, ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати атомист. Бонувони азиз, айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200,000 рубли русӣ иборат аст. Бо дараҷаи фаъолияти кориам рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. Бонувони гиромӣ, метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман шоира роҳу равиши корро ройгон меомӯзонам. Барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. دخترای نمیخواد تا کم ترک نمیخواد خف کردن شاید یک جایی میکنه بعد دوام چیزا رو میتونیم که آیسته آیسته اندازیم. بعد دیگه چی میاندازیم؟ کیفی رو میاندازیم. شیر باشد اگر شیر هم میشود. شیر داشته باشه شما شیر بدوزیم. Ama orada değil, orada kalmış kılıçık. دخترو orada mami yak bakal ki koyagim ekna. Hazme de bakal nagiftegim de. Ve دخترو پاپیچکوی ما aha tarafı dünya mara tamşo meknam. Korhoy mara paygiri meknam, videohoy mara ман хурсандам вақте менависанд айкиҷо айкадом ҷои дунё навистестиянд ё ки видеоҳои маро айкиҷо тамошо кардестиянд хуб бениҳоят хурсанд мешам. ман ӯзиам мехоҳам ки инҷа анамин подписчикома тамошобинома айкиҷо буданд шуна шумода ман мегӯм ҳар яке айкиҷо омада менависанд тамошо мекунанд пайгирӣ мекунанд. ҳозир ман анамин орди кексма андозам барое ки фаромӯш накунем ки бо якта хейтр пайдо шудеста. хейтр якта пайдо шудеста. И беам хеле намешуда, бе хейтр намешуда. як гап не як гап бояд буганда омада як чи заҳр чаконда бояд гузашта равам. якташ мега ки чирута сиёҳ мекунӣ мега хаки духтару апо хоҳару ман шуморо бениҳоят дӯст медорам. хак нигаҳ кунем ки ҳамон одаме ки ҳамира нависта та ай ҳамин гапа навистан чӣ мегирӣ нигаҳ кунем нависта ки чирута сиёҳ мекунӣ. охи намефаҳмам барои чӣ боша, барои чӣ рута сиёҳ мекунӣ. беҳад зиқ шудам. хайр духтаро ман ҳозир иҷада чӣ меандозам? маска меандозам, сливични масластаку амро ман об кардагим бугу мешавад. шумо метавонед ки ба ҷои ҳай нами пати орда андохтенку роған бидозем. ман ай сабабе ки мехоҳам ки ами кекси ман резонак шава камтар. манам хеле дӯст медорам. барои ами духтаро ман чӣ мекунам? ман роғани маска меандозам. шумо агар хоҳед ки кекс мулоимаки анхе чӣ шава агар шумо роған андозем. роғанои нами растительни ҳастанку бӯй надорам ку нам тари. иҷа ман маскара бигем ки об кардагим қай истода бо чӣ шид бо истод ях карда инам иҷада ман 200 грамм маскара об кардагим. кадом мемехоҳад ки чӣ шава мулоимак кексиш мулоимак ки хеле чӣ шава агар сочни меган ку агар ҳам хеле мехоҳем чи роғани нами сливични бидозем. агар ранги ман мисол мехоҳем ки камтар хеле резонак шава ана баъд шуморо сливични масла бидозем. ина мехоҳед духтаро анаку ман амиҷада мехоҳам ки подписчикома номбар кунам ки ай куҷои рӯи дунё маро тамошо мекунанд. духтаро ай челябинска худаш навистестиям районаша хай ба фикрам нагуфтам. ами челябинск баъд великий новгород ам хел шаҳр буда як ман намедонам иҷора лекин ба и айрӯи нами комментария мисол бо ман мефаҳмам ки дар рӯи дунё чӣ ё ки дар нами россия чӣ шаҳрош аст чӣ районош аст. баъд чӣ буда чеховени район мош даму челябинска районша екатеринбург. баъд як подписчики меҳрубони ман ҳамишаб духтаро тоҷикистон ай тоҷикистон ма гуфтаю нагуфта ки ай кадом
ноҳияша нагуфта соати 22:00 туда подписаться кардум мега. Ҳамқа хурсанд шидум, нигоҳ кунед то соаташа уже гуфта. Баъд ва Новосибирск. Новосибирск беҳад бисёр апаҳорам ҳастанд, хоҳарорам ҳастанд. Ман оҷа мебинам. Красноярск. Ана Тоҷикистон қишлоқи Ревад. Ана баъд Тула, Турсия, Панҷакенти Хидмо, Москва, Краснодар. Ма дар ӯ видеом Красноярск гуфтум. Баъд Красноярскам навистам. Ана боз аму духтарак ай Краснодар ҷои во гарм буда. Навистан ки ҷои мо гарм, ай Красноярск хунук буда, ана и Краснодар гарм буда духтаро. Баъд ай Сибир навистан. Ана баъд як шаҳри дигар Новороссийск. Анам хел шаҳрам буда. Баъд Питер буда. баъд клуби бостонии Хидмо. духтаро ина тамошобинои мара нигоҳ кунен, ай кадом давлатҳо ҳастанд. Ман шуморо хеле дӯст медорам. Ман шуморо ҳурмат мекунам. Ман миннатдор ҳастам ки шумо мада ами ай киҷо навистантона мисол гуфтен мада. Ман хурсанд шидам. ҷа ман як дона разрехител дорам. Як дона чӣ дорам? Ванилин. Ирам ҳамроҳ мекунем. хушрӯбак якҷоя мекунем. оли хай мегем ки дар орд бояд якҷоя мекардӣ. фарқ надорад ва якҷоя шуд. оли мебинед чӣ кексам хушрӯ мебиёя иншаллоҳ. ҷа камакак намак меандозем. бисёр не духтаро. ин намака бисёртар барои чӣ мегам? Барои савобуш. хел камакак намак андохтам. разрехитили ванилин андохтам. баъд гуфтам ку духтаро агар чормағз хоҳен андозем, нахоҳен наандозем. ман меандозам хай. кадом инда маъқул нестед наандозем. духтаро ман иша ай тёрка мегум бизгаронума чӣ кунам? болошда бучӯшам. дурушта басаямқа. ина духтаро фикр мекунам ки ягон чиро фаромӯш накардам да. барое ки ҳушам яхе вақт дар видео меша, ягон чиро фаромӯш мекунам, баъд дертар дар ёдам мерасад. хай умедворам ки ӯ чизоро шумо сахт намегирен, мефаҳмед мара. бо чӣ хел ки дидестен ки ягон чиро фаромӯш кунам, зуд дар амун ҷош мегум ки ман ҳамин чиза фаромӯш кардагим, шумо фаромӯш накунед. ана ку мо ҳамаи чӣ андохтем? Дар инҷа 2 дона тухм андохтем, 1 стакан шакар, пурне. камтаре ки болош холӣ буд. кефиршам ҳамахел. кефир андохтем, разрехитил андохтем, ванилин андохтем, баъд чормағз андохтем, камакак намак андохтем. ҳамаша якҷоя кардем, орд андохта якҷоя кардем духтаро. баъд ман қолаби резинӣ да мекунам духтаро. қолаби резинӣ ман ҳоли видеоша дар шумо мемонам, ман ҳатто видео кардам. вақти ира ман нав харидагиам, ягон бор истифода бурдагӣ нестам. барои ҳамин ира ман гирифтам, тоза ҳак шуштум духтаро. хаффофа карда тоза шуштум. қоқ кардам. дуруша анами хел руған кардам. ози чӣ хеле ки дидестен руған кардагим. руған кардаму дар духовка мондам 10-15 дақиқа холи анамин резина хича пухтам. барои гуфтам ки яки бӯи резин дамо чизи мепухтагӣ мебурояв, баъд ягон микробҳое ки мисол хай шуштан да шуштему хай барои дилпур шидану амхали ман чӣ кардам? ира як бор пухтам, баъд хушрӯвак ина баъд тоза кардам. ӯ маскаву чизои руғанои кадагираву чира тоза ҳак кардам, шакидам. ина ози бо як бори дигар ира ман маска шакидам. ана ки и чизо ман меандозам, маҳсулото ман меандозам духтаро. духтаро майра дар қолаб рехтам. фикр кардам ки видео рафтест, ай гап задаву дар и рехтестам. як вақт мебинам чи видео дар пауза ҳай. барои ҳамин хай ягон мушкилӣ надорад мегирен, аммо ай чи дар и чапа мекунен ша мерезен хушрӯва. ана акуира мегирен дар чӣ мемонен да? дон мемонен. ман дар гурӯҳи лист мемонам, баъд чӣ мемонам. ина духтаро мемонем. хушрӯва мепаза. бо вақте пухт ман шумода нишон медиҳам. ина духтаро чӣ хеле ки мебинен, ман кекса ай чӣ гирифтам? ай духовка гирифтам, болош да камтарак варёнка кардам. баъд анамо чормағзое ки гуфта гузашта будам ки ира ай тёрка мегзаронам гуфтам. ӯра ман ай тёрка гузарондам.
ана дар болои ами кекс ина чӣ хеле ки шумо мебинед хушрувак кекс тайёр шид. Суб сирха кардам гирифтамшон ки дуруш хушрувак бупаза. Ҳамаи ҷош инам хес сирха кай. Чӣ хеле ки дидестем ман шумода нишон додестам ки то кадом дараҷаи ман суб сирха кардам. Ҳар ки мехоҳад зартарак бигиране ки ва духовкара паст кунем ки дуруш хушрӯ бупаза. Барои ҳама ман зиёдтар мондам ки азбаски хеле дам кардагиае бораш баландае дуруш бупаза гуфта. Инам хай духтаро ирӯза видеои моро ба ҳамин анҷом меёба. Шуморо ба худованд месупорам. Дастгириро фаромӯш накунед. Ман ҳамаи шуморо дар комментария интизорам. Дар комментария фикрҳои худтонро бинависен. Бо замон чира ки аз кадом шаҳр асту ноҳия аст навистан гиред. Ман шуморо дар ҳамин чи видеоҳом номбар мекунам. Хайр намехоҳед духтаро. худованд нигаҳбони шумо боша. Хайр. духтаро чӣ хеле ки мебинед ин кекс тайёра. Ман барое ки шумо дуруша бинед ки пухтагӣ ҳаст ё ин ки не барои шумо ман бурида нишон медиҳам. ина духтаро метавонед ки бубинед. Кекси мо хушрувак пухтагие. Ягон мушкилӣ ҳам надора. метавонед ки ба ҳазур тайёр кунед ина. Хайр духтаро. ина чӣ хеле ки дидед нишон додам. худованд нигаҳбон.